Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Бо мегӯ ки мана аз тюрьма занг заду отчёти қавр бало қаври мурдату нигаҳ кунед, отчёт дар корай. Ана дигаҳ кунед, дӯстони азиз, ҳамин адвокат гуфтам, мегӯянд ки чӯ дар сари судаш адвокат набуд. Задагиам ва ё манам, дигар дигаршам, падари Комронам, Комронам. Агар колия 10 сол 12 солам бигира ё 140 ҳазор ай кисаи худам расход кардагим. Мардуме ки ҳаромхӯр мегӯю сумхӯр. Ман ту тоҷик нестӣ, и узбекам нестӣ, садқаи узбек тоҷикат кунад. Душанбе сити то чиш, то Сбербанкш обша мегум, баъд дальше гӯш кунед чӣ хел тақсимот шидагиай. Илтимос хоҳиш мекунам то охира гӯш кунед, баъд хулоса бироред. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Халқи азизам, бародарони меҳрубон, бародарони мусалмони тамоми дунё, Парвардигор аз кулли шумо, аз ҳамаи шумо розӣ бошад ки чӣ дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳастед, дур аз ватан, дар Европа, дар Тоҷикистон, дар ҷой ҳастед, ҳама вақт алҳамдулиллаҳ та сарҷамъ ҳастем ва сарҷамъ будем. Иншоаллоҳ дуо мекунем ки сарҷамъ бимонем. Раҳмат барои дастгирӣ то ки чӣ қадар мардуми ниёзманду камбағалу модарои дар раҳ мондаро ёрдам мекунем. Ман аз ҳаматон миннатдорам, акоҳои муҳтарам, бародарони қадрдон. Хуб, масъала отчёти Комрон. Диққат кунед, шумо моро қити бобои лангари душман кардед, заҳмат кардед, чӣ қадар гапҳои қабеҳ гуфтед, ба ҳамаш раҳмат. Аммо фаромӯш накунед ки амакиш, падараш, аҳли байдаш намонданд ки мо отчёта биспорем, сумморо нишон бидиҳем, ҳолати сумгирия, то ки вазминӣ ба колия нашавад, барое ки мо бародаршем ва ё бародарои моҳанд. Мо сухани ӯро қадр кардем. Шумо барои 100 рубл, 200 рубл ту дили ҷигари мардума хӯрдед. Бидуред отчёта бибинед, чӣ хел сум спордем, ҳамаша тамошо кунед. Худо ҳамаи моро ҳидоят кунад ва ба чунин шумо шахсҳои баднията. Шумо чӣ қадар гуфте, баъзе блогерҳо, баъзе бародаро пасшона мезанам, дар ҳамин ҷара пасшона мезанам, ба хотире ки дар ваё на муҳим аст, муҳим дар ваё гуфтему кӯчагиё ки задагиам ва ё манам, дигар дигаршам, падари Комронам, Комронам. Барои ваё муҳим нест ки Комрон чӣ қадар мешинад. Барои ваё муҳим аст ки хайп, яъне ки падари Комрон даврае ки занг зад то блогерро Бохтарира, яъне ки Идибега, акай Фахриддина, Делер официала, чӣ қадар блогерҳо ҳастанд буданд ба ақл ки занг шуд зад ва ё як одаме ки бояд туҳмат кунӣ, бояд занг бизанӣ, бифаҳмӣ чӣ вақте ки занг задан ҳақиқата ки дидан чӣ гап аст, темаро маҳкам карданд. Дигар маҷбур шид ба ӯ Рустам бурмад, Рустами кал, бародар ака, нигаҳ ка, ба ҳамчунин Худованд ҳидоятат кунад якум бора, Парвардигор. Насиби ҳидоят набоши, Парвардигор хорат кунад ки чӣ қадар фитна дохтӣ. Ту тоҷик нестӣ, и узбекам нестӣ, садқаи узбек тоҷикат кунад. Ҳамин қадр мегӯм ки бародар, агар ту мусалмон мебудӣ, бояд мана занг мезадӣ. Мегӯй Абдуҷабборро занг задам, Иувая занг задам, ё бобои лангария занг мезадӣ. Ту ягон тай мо занг зада набуд, муҳим дар ту аудитория буд. Агар колия 10 сол 12 солам бигира, ту парво надорӣ. Ине ки агар Худованд бироя озод шава, агар рафт дар паси панҷара, айрӯи туи бадбахт мешава. Ба хадум хотир, ба хотире ки фитнаро дохтӣ. Ман нав кам-кам дар сар мезанам ки ҳамун соли 91, 90 чанд ба ҷанги шаҳрвандӣ чунин шахсҳои фитнадоз мисли ҳамин ки ту узбекам нест, ту як узбақӣ, я чӣ мегӯ, бақбақш мекунам тарӣ. Не ки иншоалло во мехӯрем, ту лицо ба лицо дух кунам, ини во мехӯрӣ. Ту нун намаки ман омадӣ хӯрдӣ, во хӯрдӣ, ман пастат намезанам. Худо ҳидоятат кунад, усеш кунед. Шахсоне ки манам видео каре, Худованд худам ҳидоят кунад, медонӣ ки дар назар дорам. Просто хела алам ки фитна дохтӣ, ҳатто ту бародар мегӯй, овоз модар, модар и худаш святоя, модар и аз ҳама чӣ мегӯям, одами меҳрубонтарие. Падари Комрона бировардӣ, амакша бировардӣ, ҳатто овози модари вай бировардӣ дар экран, изо накаштӣ. Бо мегӯй ки мана аз тюрьма занг заду отчёти қавр бало, қаври мурдату. Нигаҳ кунед, отчёт дар корай. Ман Аллоҳ шоҳид ки ия бироварданӣ набудам, барое ки вақте ки кори мақомотӣ ва ҳамаи чизо мешаванд, бояд ё ҳам як кас, ду кас дарак биёва, хапидан паси экран ҳал шавад. Аммо шумо ия муҳим нагуфта, шумо ия муҳим надониста отчёт пурсидед. Мо якум отчёте споридем, ба ҳамон одаме ки суҳбат карда будем, дакара омад сума дар сар мушавид, гум нобуче, шумо ин чиза бояд шумо экран намекардед, ин ҷамъ шудем. Яъне ки опасный. Ҳамешам ба хоҳиш амакош ки наброри отчёта, нишон натиҳе сума ки кори мо, кори бародари мо муҳим, яъне ки чӣ мегӯянд, хела мушкил мешавад. Не ки шумо маҷбур карде ки мо бирорем. Ака ӯ Худо худаш дуо кунед, Парвардигор бародари Комрони моро бирора. Ман дар ҳолати одам ки бира ё дар тирма меғалта, ҳамчун мардак, ҳамчун мусалмон бояд ай пуштиш гам назанем. Ман намедонам дар ӯ ҳолат вай чӣ ҳол дора, Дар ӯ дарни тирма вай ва чӣ коро машғул аст, чӣ қадар сахтиёро дидаста. Падара ваям ҳолша мефаҳмам. Мусфеди бечора сарша гаран карде, тов доде. Шумо хай баъд хати суҳбат мекунем. Ай Душанбе Сити то чиш, то Сбербанкш общий ша мегум, баъд дальше гӯш кине, чӣ хел тақсимот шидагиай. Илтимос, хоҳиш мекунем, то охира гӯш кине, баъд хулоса бироред. Общий 3 590 000 шидагиай, ай Душанбе Ситиш то карташ. Ба кадом хотир? 3 359 000 дар картаи Сбербанк ҷамъ шидагиай, 231 000 дар Душанбе Сити, яъне 26 000, 27 000 сомонӣ буд. Ҳозир ман мефаҳмонам, ту ба диққат гӯш кунӣ. Аз ҳами 3 590 000 чӣ шуд? Бибинед, аз ҳами 3 590 000 24 000 рубли ирсиш дар дасти Абҷабор монд. Яъне ҳозир иҷаша мефаҳмонам, ту ба диққат гӯш кунӣ. Дар ман аз суми сбор, мо дар сбор якум гуфтем 3 343 966. Агар ай хом хизмат ман фаромӯш намекунам, шав буд, шаби 15-ҳам буд, аммо картара маҳкам кардем рӯзи 16-ҳам рӯзона, ки дар ҳами байн 15 084 рубл гузашт. Ба хотире ки то картара заблокировать кардем, сум омадан гирифт. Хуб, аз баъд ами ҷамъ шид 3 359 000. Ай 3 359 000 68 000 дига Абдуҷаббор мана дод, яъне ки наличный да карта партов. Ба кадом хотир? И аз суми ҳаму картаи Комрон буд ё ки аз оилаш буд, намедонам, дода буд. И 100 000 вай барои адвокат дода буд, гуфт, амият барои адвокат. 207 000 ай ҳами 231 ҳазорае, ки ай Душанбе Сити, яъне ки ай Душанбе Сити ки шида буд 27 000 сомонӣ, аз ҳамаи оз баъд мефаҳмонам, уҷаша мефаҳмонам. 207 000 ай 231 000 24 ҳазорша мегира барои расход оз дар поён мегум барои чи расход кардагиай. 207 ҳазорша дамон перевод мена. Нигоҳ кунед, баъд калкулят одамое ки ҳисобу китоб мене бигире: 3 359 000 плюс и 207 000 плюс и 68 000 бо барои адвокат буд, дар дастим дод, ки адвоката бидӣ, оз мегум бо поёнта. Общий шид 3 634 000 дар дасти Бобоҷон ғалтид. 3 634 000 ғалтид. Аз ҳамин суммон чӣ кор кардам? Рӯзи якум падарша 250 000 додам, бо як рӯз дигаша бо 159 000 додамаш, ки чорсаду чанд сум шид, 159 000. Хуб, ака минус кине, ай 3 634 000 минус кара рафтан мегирем. Бибини, оз залали хидма би, ай хидма оз мегум. Ту 250 000 додам ба падарша, 159 000 додам ба падарша, 191 000 аз худо ба Комрона, 15 000 ба оилаша Исуса. Падарш коғаз дар дасти падарш ҳастай. Дар видеои пештараке ки Идибек монда будаш, мақсад падарш дар барм шидагия, чорсад дар ҳамҷо отчёт а супордагиам. 191 400 чанд сум буд, хай, 191 000. 120 000 дига ба розигӣ амакаш, дар ҳамун одамое ки бояд Комрона мебировардан, дар ҳамаё перевод кардам дар карташу. Хуб, 100 000 дига адвоката, ду бор 50 ҳазорӣ додагиам адвоката. Хуб, ана дигаҳ кунед, дӯстони азиз, ҳамин адвокат гуфтам, мегӯянд, ки чӯа дар сари судаш адвокат набуд. Адвокат то як аввале ки адвоката мегирӣ, вай як бор мегира сум, барое ки договор кардан дар кор дарозмуддат мешавад, кӯтоҳ. Вай ҳамун муҳлаташ буд, чид. Вақте ки и фитнаву гап хабара дид, адвокатам бечора сумуш ки надодем, ҳуй хӯрда и кор. Ба ҳамон хотир адвокат рафт. Хуб, масъалаи адвокат як тараф, 100 000 га адвокат. Вақте ки ман аз 3 634 000-е ки дар дасти ман додан минус кардем 250, 159, 191, 120, 100 000, 38 ҳазори Абдуҷаббор, аз ҳамин ҷа мебурояд бо 24 ҳазори дига ай кисаи худам минус рафтагиам. Ба хотире ки ман сума додам, як рӯз пешакӣ бо падар шума 10 000 додам, 24 000 минус, минус и 10 ҳазори 10 рӯзи дига ки корим корхона баста будам, айдими кори Комрон, 150, 160 000 ё 140 000 ай кисаи худам расход кардагим. Мардуме ки ҳаромхӯр мегӯю сумхӯр, ман Аллоҳ шоҳид, ки бобои лангари 150 ё 200 уҷа расход аш зиёд шид, ай худам 150, 140 000 зиёдтӣ расход кардагим. Хуб, дӯстони азиз, Душанбе Сития Сбербанка фаҳмиде, 3 359 000. Хай, чизое ки мана додан 207 ҳазору 68 000 шид 3 634 000. Аз ҳамин минус кардем бо 24 000 дига ай кисаи худам дода будам. Отчёт а диде, отчёт и Сбербанк. Мегзарем дар отчёт и Душанбе Сити. Дӯстони азиз, Абдуҷаббор аз барои худо хизмат карда, шавои беховӣ 10 рӯза кашидаи мардума ҷавоб гуфтай, аз раҳ рафта омадан, ҳатто фотиҳаш карда будан, оле мегӯянд ки сумаи суми ай Колия Таҷик зан гирифтагиай. Аллоҳ шоҳид ки фотиҳа карда буд, бечора корша павза кар омад, аз дими и кор шид, баъд рафт хай зан гирифт. Худо ҳидоятон кунад. Дӯстони азиз, рӯзи 15 ки мо шаваки Сбербанка маҳкам кардем, Зибора маҳкам кардем қати Душанбе Сити. Душанбе Сити корш мушкил аст. Ҳамҷо мо гуфтагӣ будем ки мақсад вайша маҳкам кунем. Мо пгаша ки маҳкам кардем, яъне Сбербанка баъд Душанбе Ситиша ки маҳкам кардан, дар Душанбе Сити ӯ шав ҳамун шави маҳкам кардагиму 26654 сомонӣ шид. Вақте ки мо Душанбе Сития баъд маҳкам кардем, дар иҷа шид боз ман 30421 сомонӣ. 30000 сомонӣ ва 421 сомонӣ чӣ мешавад? 30421 сомонӣ. Хуб, аз и барои чӣ қадар шид? Иҷа бар зиёд мешавад, мегӯяд шумо уҷа 26000 сомонӣ, иҷа чанд қай? 30000 сомонӣ. Мегум ту барои чӣ? Аз ҳамин ҷа бародар гуфтум аввал ки я билет дар билети самолёт дар чӣ фурӯхт? Дар Сбербанк фурӯхт, ята дар Душанбе Сити, ки дар Душанбе Ситиш 2933 сомонӣ билет фурӯхта буд. Сразу ҳаққораша пуш кардем, сума гардонд. Баъд 400 сомонӣ ки ман чекоша дар рӯи экран мемонам, кино мефурӯша, ин филм тиёр мекунад, филмҳои туркӣ мефурӯшаш, мисол ме сериалҳоро 100 сумӣ, 200 сумӣ. 4 та филм фурӯхтай. Хуб, нигоҳ кун, ана мерем поён. Ин ҳозир мисол 6000 сомон агар ки курси ҳозира харида шавад агар. Хуб, ин чекҳое ки ин бародар мақсад рӯзи 31 моҳи 10 гузарондагиа. Поён мерем. Так, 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 так. Иша рӯзи ана якми моҳи 11 гузарондагиа. Сеюм чека. Рӯзи дуюми моҳи 11 гузарондагиа. Иҷа бо ҳаста иҷада. Так, так, поён мерем. Хуб, иша рӯзи сеюм гузарондагиа. Хулоса гап 4 та чеки 100 сомона. Ин ҳамаш ба факти далел. Алҳамдулиллоҳ, ин пули ҳалоли хидмат ки мақсад ман намехоҳам ҳаққам ягон сум бигзара. 4 та серия, серияи туркӣ 400 сомонӣ. Аз ҳамин шид минус кардем то рӯзи маҳкам кардани картара 27000 сомонӣ. 27000 сомонӣ ва 0.88 сум. 27000 сомонӣ ва 0.88 сум. Аз ҳамин 27000 сомония ба суми русӣ гардондем, 231000 сум шид. 231000 рубли русӣ. Ай 231000 рубли русӣ минус мекунем, 207000 шамона дод, ҳоз дар ӯ боло гуфтум дар ҳолати Сбербанк. 207000 шамона перевод кард, 20000 дигаша ба оилаша перевод кард, ба оилаи Комрона, Колия Таҷика. Дар дасти ин мемона 4000 рубл. 4000 рубли дигара 2000 як бор қати Мурод таксида мераванд, як бор дига қати доктор Беҳрӯз бо таксида. Аз ҳамин мун ҳичи 0 0 отчёт ин ҳамин қадар сум шидай. 231000 сомонӣ дар Душанбе Ситиш, 3 359 000 дар чӣ? Дар Сбербанк. Аз худо битарсе, ин қадар фитна надозе. Плюс и баъд расходое ки бо Абдуҷаббор 38000 сомонӣ барои чӣ гирифт? Барое ки и расходо айкисаи худаш кард, бо колия бурмад ё падараш, ино метавонанд айва отчёт бигиранд. Плюс дига 24000 русӣ дига буд ку, 24000 сума, 2000 сомониш ин 4000 дар такси рафт. Фақат 38000 дига айкисаи худаш расход карда ин бечора. Аз барои худо хизмат карда. Бачаҳое ки калкуляторо дар дастонам ку, бигира ҳисобу китоб кунед. Ҳисобу китоби Душанбе Сити, Сбербанк. Телеграми Бобоҷон 88 ссылкаша мемонам. Бидроед дар ҳамуҷа чекҳои оригинал, яъне ки ссылкаи ҳаму Душанбе Сити партагия. Бидроед, плюс минус кунед, отчёт учёт кунед, баъд видеоро ба диққат бигардед, тамошо кунед. Отчёта диде, чекҳоро дар рӯи экран ҳамаша диде, ҳам қато мегум дӯстони азиз. Ман асабо монда шидагиям. Ман муҳлате, муддате ман телефономо алиш мекунам, рақамомо алиш мекунам. Аз ҳар як қадими шумо дар тӯли 7 соле ки ман кор кардам, ҳар чӣ кардам ба хотири худо, ба хотири миллатам кардам. Аз ҳамин пас ман ҳоло дигар сбор намекунам. Ако қасам я марги мурдара намехӯрам ки ягон марги мурда, ягон авария сахт шавад, дар ӯ ҳолатҳо ман наметавонам. Тоҷиким, бояд марги мурдаи бародари ман, хоҳари ман дар кӯчаҳо намонад, рӯш кунем. Паси экран аз қадри имкон ба хотири худо кӯмак мекунам, аммо муддате ман аз ин кор мебурам. Барое ки падару модар гизалагӣ доранд, аҳли байт гизалагӣ доранд, хидмам асабо монда шидай. Ҳар як риху фис кашолу лавкашолу мақсад одамое нолозиме ки ман такаббурӣ намекунам, дар пешам раҳшу наметим, хеза нисбати мо гап зананд, мо хуб намебинем. Ба ҳамон хотир як муддате мо дам мегирем. Иншааллоҳ мегӯянд оянда раванду боз оянда раванд. Бародарои қадрдони збор мекунанд, ҳамин корҳое ки хизмат мекунанд ҳастанд. Ҳамон қату мегӯм ки баъзе бародарое ки гап хабар мезанем, хейтероро дар назар дорам, як хелта садқаи лангарӣ кунад, садқа як хизматҳову шавои бехобиш кунад ки хоба хоб нагуфта, зану фарзанда зану фарзанд нагуфта, ба 4000 километр, 10000 километр, 5000 километр мерава дар ни Москва, берун аз Москва ҷамъгир менам модарора, зборо, марг мурдора. Аллоҳ шоҳид ки ӯ бародар на ҳаромхӯр аст, на дидам, на шунидам. Парвардигор баракатш бития. Илтимос накунӣ, бас кунӣ фитнара. Миллати азизам, бародарони меҳрубон, ачотора супоридем. Барои чӣ мегӯе ки сумо дар кӣ? Як чӣ ту мегӯм. Ҳоло суме ки мо дар ҳамон одамое додем ки мисол мегӯем бояд чӣ кунанд? Суме дар мардуме додем бояд ковлияра мебировардан. Ин гап хабара падари худаш дохт. Падари худаш ин фитнара дохт ҳамроҳи Рустам ки ва ё тарсидан сума баргардондан. Мо оли сума пурра гирифтагӣ нестем, аммо ба хотири обрӯ, ба хотири гап хабаре ки баъзе фитнадозо накунанд, бечораи лангари бобо акисаи худаш акои қадрдон гирифт суми падара додем 2 800 000. 2 800 000 ки додем чӣ мешава? Дига ако 1 миллион аю одамо мо гирифтем, бо муҳлат гирифтагиян, бо аю одамо ҷамъгир кунанд. 1 800 000 дигара мо бояд бигирем дар кисаи бояд бобои лангари бобурад дар дасти акоҳо худошу бизананд. Аммо суме ки додем фақат 1 миллионаш ҳамо одамое ки падараш дар Тоҷикистон вохӯрда буд, қатишон дар Москва омад вохӯрда буд ки ай коро моро хабардор накард. Оли имрӯз мегам мо намедунем, ҳамашу в курсе буданд. Ба ҳар як суме рафт, ба ризогӣ худшон рафт, аз ҳама в курсе буданд. Фақат аз аввал падараш в курсе набуд, баъд в курсе шид. Ман падараша пас заданӣ нестам, аммо хеле санг хӯрдем. Мега ки чӣ мегӯянд, э тоифаи чӣ мегӯянд, мурдапараст мегӯянд, зиндакуши мурдапараст. Ба ҳамон хотир ака баъзе одамо қадр намекунанд. Ба ҳамон хотир як муддате дам бигирем. Ман хеле асабом харобан, мехолам диринам бикафа, барое ки нуну намак ма мехӯрану чунин гапҳо мезананд. Не ки сабр дорам, Худованд сабр мубитияву кадмед ки бобоҷон 88 дар корта ҳиҷома биёд дар хизматем. Як муддате дам мегирем иншааллоҳ, барномаҳои худмо мекунем, рекламаҳои худмо мекунем, мерем мақсад ҳаҷи худмо меоем, ҳиҷомаи худмо дар хизматем. Тоба караме ҳамқа мондаем карде ки як борига мегум ту ай 3 634 250 000 падараш, 159 000 падараша додем, 191 000 аз худошон шиданд, 120 000 амакиш ба ҳамон одаморо дода буд, 100 000 адвоката додем, 38 000 Абдуҷаббор барои расходош гирифт, 2 800 000 дигара ки диде ки мо чӣ хел падарша супоридем навора. Дигар дар мо ҳатто айкисаи худмо 24 000 дига дар ҳамин сумтии минус рафтагӣ ҳатто дарак наёфтем. Минуси бо иқа рӯзи расход, иқа мушкилиҳо, иқа переживать. Миллати азизам, валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, таллоҳи қасам, дар тӯли навор ина як бор қасам хӯрдам, ба хотири Худову хотири миллатам кардам. Ҳамата дӯст медорам, ба ҳадди имкон хизмат мекунем. Ҳар чӣ кардем ба хотири Худо кардем, миннат намекунем. Бародарои қадрдон бисёр ҳастанд, иншаллоҳ бо хизмат мекунанд. Худо моро бахша. Худованд мегӯяд: бибахшед, чун ман бахшандаро дӯст медорам. Ин бародарое ки мана душном карде ё ки наворо пасту баланд карде, оли муддате бахшидату наметавонам, барои дилам пура. Агар бигӯм бахшидам, ту айдарим бошад, лицемери дуруя мешавад. Баъзе наворои бародарое ки наворо мукарраи содиянд, нун намак ма хӯрдан, дуруягӣ караи содиянд, кина дар дил доранд, аммо омадан нун намак ма хӯрдан, як гапи яксола дусоларо дар дилчо гирифта бо гап хабар карда гаштаи содиянд. Ин амали мунофиқие. Бахшидӣ, аз барои Худо бубахш, набахшидӣ, як каҷӣ биёр, бигӯ: бобоҷонам, як ай дилам бироварда наметавонам, мана чӣ хел кунам? Ё мунофиқӣ накун, на ё дар пеш нуну намак ма бихӯр, хизмата кунем. Бо имрӯз бихезӣ, навор мекунӣ, як гапа пурсанад, бига ки дар фалон чизла фалон ҷо моро ҳамтари гуфта буд, дар кинат бестай. Ҳамун та кина дорӣ ки пеши ман гиҷо меоӣ. Не, ина ҳамаша ҳисоб накун, нигоҳ кун. Стол да бо қапиш ҳисоб кеста. Янга чита не чувствуешь? Янга чи чита? Получается. Назад, назад. Вроде бы, да? Вроде бы. Вот, брат, ходи массаж كيف اخرجهم؟ مبلغ استفاده شده همه آدم‌ها باوری هستن که نروند از سودان. اگه کمتر خنک زگه کوشش میکنیم تیران. Какой из них? Хорошо. Как хотите, это ваш. Я понял. Так, Тагои, як минут. Хват, Тагои, гирифти сума. Янга, Янга, можно? Один вопрос. С вашего согласия мы записывали, правильно? Да. Вы соглашение дали на съемку? Да. Ну, эта съемка... Сколько там? 2 миллиона 200. Правильно. Остались перевод мне. Что проблема? 2 миллиона 200. Так, получается 600 азор газ перевод мекняка. Тамом. Сейчас 600 тысяч перевод делает вам. Вот, с карты, ваша карта. Чанд сом? 599 азор. 599. 3 нуля. 3 нуля и 99, да? 5 0. Вы что хотите? Всегда надо на проверку 100 рублей отправлять. Зачем? Вот. Уйди! Я кап. Не, это вот так сделай. Мне надо сфоткать. У меня сфоткать. Это штраф. Заходи онлайн в интернет. У меня нет онлайн. А, все, да? Янга? Пришла? Янга. 599 тысяч и еще 1000 рублей. 600 тысяч получил. Да? Нет у меня ничего. Тағаҷон, 2 миллиону 200 зинда қабул кардӣ, 600 ҳазор дар карта янга гузарондам. Я добте тамом. Аллоҳ. Худо ҳами барои корҳои дар ҳами бари дигар боше. Аллоҳ акбар. Гирифтем. Ҳама 100%. Ҳама 100%. Мо мебинӣ дуои ака ҳазрат буд, ҳаматон ҷамъ шиде. Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Дӯстои азиз, чӣ хеле ки шумо дидед на аввал то охири навора ки акай бобоҷон отчёту учёта Душанбе Сити ва Сбербанк ҳамаша подробно ҳамаи шумо дафаҳм монд ва ма чӣ ки коре кардам ай аввал то охира аз барои худо ба хотири бародарам кардам. Иҷа фақат нафарое буданд ки дар банк даромаданд, фитна андохтанд, бародарои мо бисёр бовар карданд, мақсад нобоварӣ бисёр шид. Ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ҳар коре мекунед намекунед аз барои худо кунед, аз барои худо кунед, ба худо бисупоред, ба худо бисупоред. Чизе буд набуд ина дар рӯи экран баромад, ҳамаи шумо диден кадом сум куҷо рафт, куҷо нарафт, ҳамаша диден, ами ба факти далел ҳар чи ки буд. Ман ами Барои душанбеситӣ чанд рӯз задам, барое ки ман худам даи Россия, ма да Вернус равон кам, дигаву дига кор, якчанд рӯз барои ҳаму дертар шид отчёт учёт. Худо нигаҳбонтон. Ман навораамон деҳқониян, бахшиш ки дрози бад шид. Худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.